Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафарони бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед дӯстон, лайк кунед, дар номерҳои поёмидаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, калсавои сеюм баъз дӯстон, поинтар повороти аэропорт. ин тараф бошад дӯстон, роҳи док жилмастӣ. хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино ҷойгир аст дӯстон. бинои 15 ошона, хона дар 6 ошона қарор дорад дӯстон. 4 этаж магазин, хона 6 ошона даст. ана ҳамин хонатиризаҳо аст дӯстон. як хонагаро ду хонага кардаган 45 квадрат ремонт дорад дӯстон. шаҳрнома. ҳозир рафта хонаро аз пеш бебинем дӯстон. номерҳои соҳибника мемонем, дар номерҳои соҳибнӣ занг мезанем, маълумоти пурра хонаро медиҳам дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба 6 ошона баромадем. 2 лифт гуфтем дорад. ҳозир рафта хонаро пони ба навор мегирем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. лифти дуюмаш ҷо падест. ростак як калидор мешавад дӯстон. чил 5 квадрат, як хонагаро ду хонага кардаган дӯстон. аз тарафи дасти рост санузел мешавад. ростаки кухня дӯстон, як хона ва ду хона. ремонташ нав аст дӯстон, зиндагӣ кардагӣ нестанд. дар ин ҷо як термикс нав мондагӣ, кабина кардагиан инҷо ванаша. ростаки кухня аст дӯстон. батарейкаи отоплениро ҳаст дӯстон. шоҳроҳи калон дӯстон, тарафи дасти рост тарафи док жилмастӣ мешавад. ин тараф бошад тарафи повороти аэропорт, калсавои сеюм баъз дӯстон. барои кухни гарнитур кафел ҳам тайёр. якумги хона зал аст дӯстон. полҳо ламинат. дуюмги хона спальни. хоб дӯстони азиз, хонаро дидем. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, сеюмбаз, бинои 15 ошона, хона дар 6 ошона қарор дорад. ду дар хона 45 квадрат аст дӯстон. шартномавӣ аст, техпаспорт надорад. доми нав аст дӯстон. нархи ин хона дӯстон 550 000 сомон муомила дорад. номерҳо барои тамос 01 67 52 525. як номер дигар ватсап Россия аст дӯстон. +7 951 66 00 696. дар ана ҳамин номерҳо ватсап аст дӯстон. дар ватсап
муроҷиат кунед, сойлук маълумоти пурраи хонаро медиҳад. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк кунед дӯстон, дар номерҳои поёнидаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. боқӣ дар паноҳи худо бошед.